салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навбари имрӯза квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои ман хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамамо дар рӯи экран мешавад. Ба тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. фақат бо маълумоти пурра илтимос рӯй кунед дӯстони азиз ва навора дастгирӣ кунед. Беҳад миннатдор мешавем. Ташаккури зиёд дӯстони азиз. рафтем навора тамошо мекунем. инак бародарони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар рӯбарӯи стадиони нав. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 49 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳама чиз дорад. 100% мебошад ва 50% ремонт кардагӣ мебошад. барои зиндагӣ кардан мешавад. боқии ремонтша худатон мекунед. маълумоти бештарро бо телефон аз соҳиби хона дастрас намоед. рақамашон дар рӯи экран мемонем ва аз номи канал гап занем. ба шумо иншоалло арзон мекунам. ташаккури зиёд дӯстони азиз. рафтем навора тамошо мекунем. лайка бошата бо ягон лапотка я диташ бизаневу рафтем навора тамошо кунем. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни корвон, пеши пост, назди роҳ. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 153 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти нави замонавӣ дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад. рақамашона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем. ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак дӯстони азиз, чӣ гуна ки хоҳиш кардем, хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, Кушониҳон, дар ҷамоати Заргар. 6 сотиқ замин. хона 2 этажа мебошад. 2 дархона. фурӯхта мешавад бо нархи 105 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал гап занем. ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. хона уже ремонти нави замонавӣ дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. заҳмат набошад, навора падилитсия мекардем. беҳад миннатдор мешудем. худованд нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад дӯстони азиз. паноҳтон ба худо. инак дӯстони азиз, мошини фурӯшӣ, мошини фасонча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин аз соли бароишаш 1999, лекин полни 2004 кардагӣ мебошад. коробка механик, сӯзишвориш бошад бензин ва газ евро 4, 4 электропакет, 4 баллони нав дорад. кондисионери яхе, 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ мебошад нав. бубкават, шумоизолятсия кардагӣ, мотор 1.8, 16 ЭКТ, прибор замонавӣ кардагӣ, фарокислин, бензинаш 100% кор мекунад, ягон проблема надорад. кадоме ки мошини ЕКТ ҳай кардагӣ бошад, худаш мефаҳмад ки чӣ хел мошини фасончаи. мошин алишам мешавад бо замин дар шаҳри Душанбе бошад. дӯстони азиз, фурӯхта мешавад мошин бо нархи 50 000 сомонӣ боз савдо мешавад. харидор бошен ё ки шахсоне ки мехоҳанд алиш кунанд, марҳамат, рақамошона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал агар гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд дӯстони азиз. инак дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш, пеши кинотеатр.
духонага квартира дар якум этаж қарор дорад. Фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ боз савдо мешавад ва боз як сотиқ заминам дорад. Кухни ҳоҷатхонааш дар берун мебошад. хона бо мебел термекс яъне бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. об свет ҳуҷҷат дорад. рақамошонро дар рӯи экран мемонем. дар рақамошон ватсап доранд. аз номи канал гап занем, ба шумо иншолло арзон мекунанд. маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас намоед. ташаккури зиёд дӯстони азиз, рафтем навори тамошо мекунем.